ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам, ҷарроҳ, уролог ва андрологи клиникаи Евромед. дӯстони азиз, имрӯз дар мавзӯи бениҳоят муҳим суҳбат мекунем, дар мавзӯи сиёҳдона, ва ман боварии комил дорам ки ҳамаи шумо медонед ин чи аст, вале ман дар бораи 10 фоидаи асосии сиёҳдона ки аз нигоҳи тиб исбот шудааст суҳбат мекунам. Ман мефаҳмам ки сиёҳдона барои кадом бемориҳо метавонад бениҳоят хуб кӯмак кунад, барои кӣ мумкин нест. шумо кадом намуди сиёҳдонаро бояд истеъмол кунед, дар шакли равған, дар шакли худи сиёҳдона ё ин ки намедонам дар шакли капсула, чӣ гуна шумо бояд онро истеъмол кунед ва амсоли ино. Мехоҳам пурра дар бораи сиёҳдона барои шумо маълумот диҳам. ҳатман барои ҳамин дӯстони азиз наворро то охир тамошо кунед ва инчунин ҳатман лайк гузоред ва ҳар суоле ки дар мавзӯи сиёҳдона доред метавонед дар зери ҳамин навор нависед. Ва агар шумо моро мебинеду то ҳанӯз дар шабака обуна нестед, ҳатман обуна шавед, чунки навори оянда насиб боз аз ин ҷолибтар ва муҳимтар мешавад. хуб дӯстони азиз, пеш аз оне ки мавзӯъро шурӯъ мекунем, мехоҳам як эълони бениҳоят муҳимро ба самъи шумо расонем. ин муҳим аст дӯстони азиз. бемороне ки дар хориҷи кишвар ҳастанд ва имконияти ба шаҳри душанбе омаданро надоранд ба назди ман, акнун шумо метавонед тариқи WhatsApp ва Telegram аз ман, шахсан аз худи ман онлайн консултатсия гиред. Вале дӯстони азиз, навбат бисёр аст, ҷои бениҳоят кам аст. Танҳо дар як моҳ 40-50 нафарро қабул мекунем. Барои моҳи сентябр танҳо 40 нафарро метавонам қабул кунам. Насиб аз фардо аз 1 сентябр номнавис кардан барои онлайн консултатсия шурӯъ мешавад. агар шумо простатит дошта бошед, бенаслӣ дошта бошед, бефарзандӣ ва мушкилӣ дар худи шумо бошад, агар мардонагии шумо заиф бошад, чӣ тестамонкунӣ бошад, чӣ заифи мардонагӣ, ҳар мушкиле ки бо пешоб дошта бошед, метавонед ба менеҷери клиникаи мо Хуршед, телеграми он касро дар рӯи экран мегузорам, муроҷиат кунед, метавонед занг занед, суҳбат кунед, номнавис кунед ва метавонед аз худи ман шахсан консултатсия онлайнӣ гиред ва ман шуморо дар қайд мегирам ва тавобат мекунам. дуюм эълон дӯстони азиз ин аст ки боз ман ба хориҷи кишвар сафар дорам, барои як муддати кӯтоҳ дар клиника намешавам, вале клиникаи Евромед фаъолият мекунад ва доктор Муҳаммад беморонро қабул мекунад. агар шумо дар Душанбе бошед ва метавонед ба клиникаи Евромед биёед, марҳамат биёед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед рақамҳои клиника аст, занг занед, барои шумо мефаҳмонанд ки чӣ гуна бояд тайёр биёед. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. сиёҳдона растанӣ аст ки донаи онро дар соҳаи нонпазӣ ва инчунин зиёд дар соҳаи тиб истифода мекунанд. фоидаҳои бениҳоят зиёд дорад дӯстони азиз, вале ман танҳо 10 фоидаи онро ки аз нигоҳи тиб исбот шудагӣ ҳастанд мехоҳам барои шумо фаҳмонам. якум, хосияти антиоксидантӣ. таркиби сиёҳдона аз яке аз бениҳоят пурқувваттарин антиоксидантҳо иборат аст ки номаш тимохинон аст. тимохинон назар ба витамини Е ки бениҳоят пурқувват аст, антиоксиданти пурқувват аст, чанд маротиба беҳтару пурқувваттар аст. антиоксидантҳо дӯстони аз яке аз хусусиятҳои муҳими онҳо барои организми мо, муҳим будани онҳо ин аст ки вақте ҳар чизе ки мо истеъмол мекунем, дар охир продуктҳое ки гӯем маҳсулоте ки ҳосил мешавад, маҳсулоти лозима ва нолозима, радикалҳое ҳосил мешаванд ки ба организми мо метавонанд зарар дошта бошанд. яъне маҳсулоти нолозима дар охири, яъне мубодилаи моддаҳо. ҳамин радикалҳое ки ба организми мо зарар доранд, ба воситаи антиоксидантҳо безарар гардонида мешаванд. яъне ба воситаи витамини Е ва агар мо сиёҳдонаро зиёдтар истеъмол кунем ва дуруст истеъмол кунем, ба воситаи тимохиноне ки дар таркиби сиёҳдона вуҷуд дорад. дуюм, хусусияти зидди илтиҳобӣ дорад. яъне тимохинони таркиби сиёҳдона имконият дорад ки воспаление, яъне илтиҳобро кам кунад ва барои табобати артрит, буғум дардҳо, барои табобати яъне гастрит, бемории музмини, илтиҳоби музмини меъда истифода мешавад ва инчунин дар соҳаи урология ҳамчунин табобати иловагӣ барои табобати простатити музмин низ метавонад истифода бурда шавад. сеюм, хусусияти баланд кардани иммунитетро дорад. на танҳо тимохинон, инчунин таркиби ҳамин худи сиёҳдона аз микроэлементҳо, витаминҳо ва дигар антиоксидантҳо бой ҳастанд ва вақте шумо онро зиёд истеъмол мекунед, миқдори лозима, ин имконият медиҳад ки иммунитети бадани шумо баланд шавад ва ин шуморо аз воридшавии вирусу микробҳо метавонад ки муҳофизат кунад. чорум, антиоксиданти таркиби сиёҳдона метавонад қанди хунро паст кунад ва барои ҳамин барои табобати қанд низ метавонад истифода бурда шавад. вале ҳатман пеш аз истифода бурдани ин чиз бо духтури эндокринолог маслиҳат кунед, машварат кунед ва баъд истифода кунед, чунки баъзе дороҳои қанд ҳангоми истеъмол кардани сиёҳдона метавонад хусусияти фоиданокии худро гум кунад ё ин ки кам кунад. барои ҳамин
боз мегӯям бо духтури худ машварат кунед ва баъдан истеъмол кунед. Панҷум, бениҳоят фоидаи хуб ба системаи дилу рагҳои хунгар дорад ва инчунин метавонад фишори хунро паст кунад. таҳқиқотҳои охирон нишон дод, ки ҳангоми истифода бурдани он шахсоне ки гипертоническая болезнь доранд, яъне фишорбаландӣ доранд, фишорашон метавонад ки паст шавад ва инчунин холестерини хун низ метавонад ки паст шавад. барои ҳамин дӯстони азиз, шахсоне ки гипертоническая болезнь доранд, холестеринемия доранд, яъне холестеринашон баланд аст ва имконият дорад ки дар оянда масалан инфаркт, инсулт гиранд, ҳатман метавонанд ки аз сиёҳдона истифода кунанд. Шашум, метавонад ҷигарро муҳофизат кунад ҳамчун гепатопротектор. таҳқиқотҳои охирон нишон доданд, ки шахсоне ки мушкили бо ҷигар доранд ва ферментҳои ҷигари онҳо дар хун баланд мешаванд, ҳангоми истифода бурдани сиёҳдона ин ферментҳо метавонанд дар хун кам шаванд. барои ҳамин агар шумо мушкили бо ҷигар дошта бошед, ҳатман бо духтури худ машварат кунед ва тавсия пурсед ки барои шумо иҷозат аст ё ин ки не. ҳафтум, хосияти зидди бактериявӣ ва зидди микробӣ дорад ва инчунин хосияти зидди занбурғӣ, яъне барои тавобат кардани грибок метавонад ки истифода бурда шавад. ҳаштум, бениҳоят фоидаи хуб ҳангоми тавобат кардани илтиҳоби рӯда дорад, яъне метавонад хосияти спазмолитикӣ дошта бошад, дамишро кам кунад ва инчунин ҳангоми табобати синдром раздраженного кишечника истифода бурда шавад. яъне вақте шахс худ аз худ, яъне ахлоти он кас молоим мешавад ва доимо ҳамин гуна аст, унҳо низ метавонанд аз ин чиз истифода кунанд. нуҳум, хусусияти пешгирӣ кардани бемориҳои саратониро дорад, чунки он метавонад зидди ҳуҷайраҳои саратонӣ бошад ва инчунин дар ин ҳуҷайраҳо метавонад программа, яъне процесси апоптозро шурӯъ кунад, яъне худнобудкуниро. даҳум, бениҳоят зиёд барои табобати бемориҳои пӯст мисли акне, экзема ва псориаз метавонад ки истифода бурда шавад. акнун биёед ман барои шумо мефаҳмонам ки кадом шахсон беҳтараш ки сиёҳдонаро истифода накунанд. якум, шахсоне ки аз компонентҳое ки дар таркиби сиёҳдона вуҷуд доранд аллергия доранд. таркиби сиёҳдонаро метавонед дар телеграм-канали ман ёбед. агар ягон чизи онҳо барои шумо яъне ки аллергия ҳассосият биёрад, беҳтараш онро истифода накунед. дуюм, шахсоне ки фишори хунашон доимо паст аст, яъне гипотоник ҳастанд. ба хотире ки вақти шумо сиёҳдонаро зиёд истеъмол мекунед, фишори шумо якбора паст мешавад. сеюм, шахсоне ки ҷарроҳӣ доранд ё ин ки шахсоне ки нав ҷарроҳӣ шудаганд, чунки истифода бурдани сиёҳдона сабаби яъне дертар лахташавии хун мешавад ва хунравии шумо метавонад ки зиёдтар давом кунад ва инчунин захми шумо дертар маҳкам шавад. яке аз мавзӯъҳое ки то ҳанӯз баҳс рафта истодааст, истифода бурдани сиёҳдона барои шахсоне ки ҳомиладор ҳастанд, вале бисёриҳо мегӯянд ки бояд занони ҳомила сиёҳдонаро миқдори камтар истифода кунанд, хубтару беҳтар мешавад. сиёҳдона асосан дар 4 шакл истифода бурда мешавад. якум, худи сиёҳдона, яъне донаи он, дуюм, равғани он, сеюм, хокаи он ва чорум, дар шакли капсула. ман ҳар яки онҳоро барои шумо метавонам фаҳмонам чӣ гуна истифода бурда мешаванд. якум, худи сиёҳдонаро дӯстони азиз агар дар шумо бошад, шумо метавонед онро майда кунед. ҳар субҳ дар шиками гурусна пеш аз хӯрок ним қошуқчаи онро майда карда истифода кунед. дар аввал ним қошуқча, пас аз 10-15 рӯз метавонед ки як қошуқча истеъмол кунед, вале шумо бояд 2-3 моҳ истифода кунед, 1-2 моҳ бояд танаффус бошад. дуюм, равғани онро дӯстони азиз шумо низ бояд аз ним қошуқча шурӯъ кунед, чунки хӯрдани он бениҳоят вазнин аст ва ҳар субҳ аз ним қошуқча шурӯъ мекунед. муддати 10 рӯз метавонед бо сок ё ин ки бо асал омехта кунед, онро истифода кунед. пас аз 10 рӯз метавонед ҳамин гуна ба як қошуқча гузаред, қошуқчаи хурд. баъдтар метавонед 2-3 моҳ истифода кунед 1-2 моҳ танаффус. хокаи онро низ дӯстони азиз аз ним қошуқча шурӯъ мекунед. метавонед инро дар хӯрок андозед ё ин ки дар ягон моеъ, дар сок онро метавонед ҳамин гуна истифода кунед. чӣ хеле ки гуфта будам, аввал ним қошуқча ва баъдтар метавонед ки ба як қошуқча гузаред. капсулаи он дӯстони азиз бениҳоят сабук аст истифода бурдани он. метавонед ҳар яъне субҳ дар шиками гурусна як капсула истеъмол кунед. хуб, аз ин 4 шакле ки ман номбар кардам, кадомаш беҳтару хубтар аст? дар кадоми онҳо зиёдтар антиоксиданти муҳимтарин, яъне тимохинон дида мешавад? аз ҳама хубтару беҳтар мувофиқи таҳқиқотҳои навтарин дар таркиби равған аст ва инчунин дар таркиби хокаи он. вале нигоҳ доштани равған, дӯстони азиз, дуруст бениҳоят мушкил аст ва ман барои шумо мефаҳмонам ки агар шумо онро харидорӣ кардед, бояд чӣ гуна онро нигоҳ доред то ин ки он вайрон нашавад. равғани он зудтар метавонад хосияти худро гум кунад ва баъдан метавонад баръакс барои шумо зарар дошта бошад. якум, равғани онро вақти шумо мехаред, дӯстони азиз, бояд дар ҳарорати 10-15 градус нигоҳ доред. дуюм, бояд рӯшноӣ
пурра ба он нарасад. Ҳатто рӯшноии худи лампаҳое ки дар хона ҳастанд, рӯшноии офтоб ҳатман бояд умуман нарасад, бояд шумо онро дар торикӣ гузоред. ва сеюм, дӯстони азиз, бояд шумо вақте онро мекушоед дар муддати 3-6 моҳ бояд шумо истифода кунед онро, ба хотире ки вақте шумо онро зиёд мекушоеду боз маҳкам мекунед, дохили он ҳаво оксиген медарояд ва дар он ҷо баъзе процессҳое мегузарад ки хосияти худи равған гум мешавад, хосияти антиоксидантии он. ва ҳангоми истифода бурдан, дӯстони азиз, вақте шумо онро истеъмол мекунед, баъди истифода бурдан онро хуб маҳкам кунед, ба хотире ки бояд ҳаво надарояд. хуб, дӯстони азиз, агар шумо хоҳед фаҳмед ки беҳтарин равғани сиёҳдонаро кадом ширкат тавлид мекунад, кадомашро мо аз куҷо ёбем, пас шумо бояд ба телеграм канали ман дароед. Ман ссилкаро дар зери ҳамин навор мегузорам. Телеграми манро ёбед, метавонед доктор Умар Азизов нависед дар телеграм, моро ёбед. дар саҳифаи телеграми худ ман насиб бошад рӯзҳои наздик мекобам ва барои шумо ҳамин гуна ширкатҳоро меёбам. дӯстони азиз, худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.